салом арз мекунем ҳамдиёрони арҷманд. Дидани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ содиршуда ва оқибати он метавонад сатҳи маърифати ҳуқуқии шахсро боло барад. Ин барномаи низом мебошад ки чун ҳамешагӣ шуморо аз фаъолияти милитсияи кишвар воқиф менамояд. Бо шумо ҳастам Абдулмумин Зайниддинзода. муносибатҳои носолим ва ҳифз накардани арзишҳои оиладорӣ байни зану шавҳар Шаҳрвандон Ҷамолов Азим соли таваллудаш 1982 ва Бобокалонова Мавлуда соли таваллудаш 1993 сокинони шаҳри Истаравшан маротибаи дуюм мешавад ки ба ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ анҷомида шавҳар барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 117 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда, яъне азобу уқубат дар курсии айбдорӣ мешинад. идомаи ин ҷиноят дар гузориши подполковники милитсия Акбар Шарифӣ. Номбурда соли 2022 бо ҳамин ҷурм суд шудааст ва мебоист аз хатои қаблӣ хулосаи зарурӣ барорад. سال 2021 اخیر ماه دکابل شد یه پوستش رسید رفت آهونجه جنگ و جنجال ساخت شد سونی کسی یعنی سفید شوی بدن ما این با یک وی کلام شد داور میگه پیش میگه یه خیلی آدمای سفید شد یا با پیش میکنم میگه муноқишаи навбатӣ санаи 9 июн тахминан соатҳои 23 дақиқа дар манзили истиқоматиашон воқеъ дар деҳаи қалъаи калони шаҳри Истаравшан рух додааст. Шавҳар дар ҳолати мастӣ ба хона меояд, байни онҳо моҷаро сар мезанад. Латукуб ва расонидани ҷароҳати ҷисмонӣ бо истифода аз корд идомаи бадрафторӣ мебошад ки дар натиҷаи он ҳамсар бо бардошти 18 ҷароҳатҳои халандаю бурранда ва дигар осебҳои ба саломатии алоқаманд дар беморхона бистарӣ шудааст. سبب یکدیگر مفاهیم شما چی است؟ برای چی جنجال میکنن شوهر؟ می نوشد عرق میخورد جنگ سر میکند میگه تو من ترمه کردی آخه من میگم که این وی ترمه کردی خودش خیست من یک ماه پیش زد درجه عریضه اوتا گیر گفته التماس زاری کرد گرفتم عریضه که مالشی چی رسی رواد گفتم. муносибатҳои зану шавҳарӣ Азим Ҷамолов ва Мавлуда Бобокалонова таърихи 14 сола дорад. Соли 2011 оиладор шуда аз зиндагии муштарак соҳиби 2 фарзанд мебошанд ва тавре онҳо нишондод медиҳанд муносибати оиладориашон тахту ҳамвор набуда муноқишаву бадгӯӣ нисбати якдигар ҷой дорад. баъди содир намудани ҷиноят гумонбаршуда Ҷамолов ҷои ҳодисаро тарк намуда бошад ҳам дар натиҷаи корбарии милитсия боздошт гардид. дар ҳолати ретсидив содир намудани ҷиноят ҳамчун ҳолати вазнинкунанда барои гумонбаршуда мебошад. нафаре ки ҷиноят содир намуда ба ҷомеа нороҳатӣ меоварад, албатта мутобиқи меъёрҳои қонун беҷазо нахоҳад монд. милитсияи шаҳри Исфара бо муайян кардани шахси ба ҷомеа зараррасон Мирзоқулов Кенҷабой соли таваллудаш 1984 сокини шаҳри мазкур хавфи идомаёбии нобакориҳои ӯро пешгирӣ кард. номбурда дар тасарруфи 1000 сомонии пули нақд аз пештоқи нуқтаи гӯштфурӯшӣ воқеъ дар бозори марказии шаҳри Исфара гумонбар мебошад. ҳолати ҷиноятиро ки санаи 21 май содир шудааст, милитсия бо изи гарм ошкор ва зарари ба соҳибкор расонида шуда барқарор гардид. пул будааст гирифта қизиқӣ кара шӯхӣ караму омадам сон гирифта сакара наски бимондам. چند سون بود مبلغ؟ مبلغ 1020 сум мехай буде. برای چی وقتی که صاحبش طلب کرد تو رو سری وقت برنگردونی تو کمانده میلیسیا آمدن برنگرد؟ همه شوخی کردم ده قزقی کرده شوخی کردم و کرده ندانستم. дидаву дониста интихоби пешаи номуносиб ба он оварда расонид ки нисбати гумонбаршуда Кенҷабой Мирзоқулов бо дастрасии талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ дуздии парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. айни ҳол бо ҳамин услуб содир шудани дуздиҳо ки шеваи содиршавиаш бо ҳаракатҳои гумонбаршуда ҳаммонанд мебошад, мавриди корбарии милитсия қарор дорад. таҷрибаи амалии фаъолияти милитсия исбот кардааст ки беҷазо мондан заминаи идомаёбӣ кирдорҳои ғайриқонунӣ мебошад ва дар урфият беҳуда намегӯянд ки тухмдузд шутурдузд мешавад. дар ҳудуди ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Ҷайҳун ва 5 вилояти Хатлон 23 далели ҷинояти дуздӣ ба қайд гирифта шуд. як гурӯҳ аз сокинони шаҳри Ваҳдат ва ноҳияи Ёвон бо гумони даст доштан дар содир кардани силсила дуздиҳо дастгир гардиданд. гумонбарон бо роҳи ғайриқонунӣ вориди манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон гардида чорвоҳои онҳоро ба яғмо бурданд. шарҳи ин ҷинояти дуздӣ дар гузориши ҳамкоронамон.
با ورود گشتن عریضه و مراجعت‌های شهروندان به مقامات میلیسیا، آیدی از جانب شخصانی نامعلوم دزدیده شدن مقدار زیادی چهارراه‌های کلان شاخدار، جهت کشودن جنایت‌ها و دستگیر نمودن نفران جنایت پیشه، گروه اپراتیوی تفتیشاتی میلیسیا ختلان تأسیس و در نزد آن وظیفه‌های مشخص گذاشته شد. با پیشبرد چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی و به طور شبانه روزی سفربر نمودن گروه اپراتیوی تفتیشاتی میلیسیا ختلان، گره سلسله جنایت‌های دزدی پی در پی گشوده شد. در نتیجه به حرکت‌های به جامعه خوفناک یک گروه متشکلی جنایی عبارت از 3 نفر که در 23 حالت 24 سرچاروای کلان شاخدار را بودند نقطه گذاشته شد. این نفران نجم‌الدین سبحان شادیویچ سال تولدش 1991 پیش 3 مراتب سود شده است و فیض علی جان سال تولدش 1998 هر دو ساکنان شهر وحدت جماعت دهات گلستان دهه دوستی. خالف رستم قربان علیویچ سال تولدش 1981 ساکن ناحیه یوان نام و نسبش را به ایوانوف ولادیسلاو قربان علیویچ عوض نموده عین زمان در جستجوی رسمی قرار دارد. نامبردگان با مصلحت پیشکی دوام ماه‌های فوریه و اپریل سال روان گروهی متشکل جنایتی را تأسیس داده منبع فعالیت جنایی خود را براه مانده با راه تصرف نهانی به دزدی چهارراه‌های کلان شاخدار ساکنان در ناحیه‌های جیهون، جلال‌الدین بلخی و پنج مشغول گشتند. گمانبران جنایتی دزدی با مقصد خلل وارد نشدن و نقشه‌های جنایتیشان یک عدد نقلیات سبکروی تمغه تویوتا RAV4 را با راه کندن کرسی‌های داخل افت-ماشین به بار کردن چهارراه‌های کلان شاخدار سازگار نمودند. سپس گمانبران از عاقلخانه‌ها با ششگاه‌های صحرایی و زمین‌های خواجگی‌های دهقانی حدود دهه‌های اوزون، ارتبوس، خیرآباد، لاهوتی، خمسنگیر سری پول ناحیه‌های نامبر شده چهارراه‌های مردم را تصرف نموده از جای حادثه غیب زدند. حرکت‌های جنایتکارانه این افراد در حال آشکار شده است که آنها به دزدی نوبتی چهارراه‌های مردم از عاقلخانه‌های نزد شاهرا در یکی از دهه‌های ناحیه جیهون دست زدند و از جانب کارمندان میلیسیا دستگیر گردیدند. در پی تحقیق حادثه کارمندان میلیسیا ولایت ختلان معین کردند که از جانب این اشخاص چهارراه‌های دزدیده شده و نقلیات سبکرو بار کرده شده و بازارهای چهارراه فروشی شهر و ناحیه‌های یاوان، رودکی و شهر وحدت انتقال داده شده به فروش گذاشته شده. این نفران جنایتکار مبلغ‌های کلانی به دست آورده‌شان را در احتیاجات شخصیشان صرف کردند. چهارراه‌های کلان شاخدار را شبانه دزدی کرده و اتوماشین RAV4 بار کرده و بازارها برده میفروختیم، مبلغش رو بین هم تقسیم می‌نمودیم. در پی 23 حالت 24 سرچاروای مردم دزدیده شده است که مبلغ ضرری به شهروندان رسانیده شده زیاده از 210,000 سامانی را تشکیل می‌دهد. роҳ додан ба азони худкуниву исрофкорӣ ҳангоми иҷрои вазифаи хизматӣ сабаб шуд ки нисбати собиқ директори мактаб бо дастрасии талаботи моддаи 245 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. изофанависии соатҳои дарсӣ ҷудо намудани музди меҳнат ба нафаре ки умуман дар вазифа кор накардааст ба гумонбар нисбат дода мешавад. идомаи ин ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон. дар шӯъбаи тафтишотии риёсатии вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд роҳ додан ба содир намудани ҷинояти азони худкунии маблағи буҷетиро ба собиқ директори мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45 ноҳияи 8 Шаҳрванд Маҳмудов Мирзо Саид Мирзовалиевич соли таваллудаш 1985 нисбат дода дар асоси талаботи моддаи 245 кодекси ҷиноятӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбар шуда аз моҳи августи соли 2017 то моҳи январи соли 2025 дар вазифаи директори мактаб фаъолият карда бо истифода аз ваколатҳои мансабӣ маблағҳои буҷетиро тасарруф кардааст. хабар медиҳад тафтишоти пешакӣ изофанависии соатҳои дарсӣ ҷудо намудани музди меҳнат ба нафаре ки умуман дар вазифа кор накардааст ва дар идома азони худкунии маблағи мазкур ба гумонбаршуда нисбат дода мешавад. барои шумо имконият ё зарар барқарор карда метавонед? зараре ки худам вакарам барқарор ман гардондану тайёрам.
ҳар як соати изофагӣ навишта ба омӯзгорони фанни биология, ҷуғрофия, алифбои ниёгон дар табели муҳосиботӣ ворид карда шуда минбаъд аз они худ шуданд, ё ин ки дар вазифаи воҳиди кории дарбон нафареро таъин намудааст ки умуман дар ин вазифа кор накардааст ва ба номи ӯ 900 сомонӣ музди меҳнат навишта давоми 7 моҳ аз маблағҳои буҷетӣ 6300 сомониро бо роҳи аз они худкунӣ тасарруф кардааст. дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ муайян карда шудааст ки гумонбаршуда Мирзо Саид Маҳмудов дар 6 ҳолат бо истифода аз мақоми хизмати 17430 сомонӣ маблағи буҷетиро аз они худ кардааст. айни ҳол дар робита ба парвандаи ҷиноятии оғоз гардида тафтишоти пешакӣ экспертизаи судӣ муҳосибӣ таъин намуд. ин ҳаракати тафтишотӣ муайян хоҳад кард ки то кадом андоза собиқ роҳбари муассисаи таълимӣ оинномаи хизматиро вайрон кардааст. милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати 2 нафар барои содир намудани майда авбошӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дод. ҳар ду ҳуқуқвайронкунанда дар шабакаи иҷтимоӣ саҳифаи шахсӣ пеш мебурданд ва фаъолияти ба истилоҳ блогерӣ доштанд, ки ҳолати ҳуқуқвайронкуниро саҳнасозӣ карданд. оқибати қонуншиканӣ ба чӣ анҷомид? дар гузориши навбатӣ маълумот гиред. майдони озоди интернет агар ғалат истифода шавад, нороҳатӣ хоҳад овард. воқеияти ин гуфтаҳоро мо дар ҳолати ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ майда авбошие хоҳем дид, ки кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифтанд. шаҳрвандон Ахмедов Обидҷон Самебоевич соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Убайдуллоев Абдуразоқ Абдуғаниевич соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳри Исфара, ки тавассути шабакаҳои интернетӣ саҳифаи ташвиқотӣ пеш мебаранд, ҳолати майда авбоширо бо мақсади фурӯш ва тарғиби воситаи нақлиёт саҳнасозӣ карда паҳн намуданд, ки дар он дар баробари нишон додани хислати зӯроварӣ ва намуддории ҳиссиёти баланди авбошӣ халалдор кардани тартиботи ҷамъиятӣ ҷой дорад. ҳамин видеои ман кардам, ман пушаймонам ҳамин кори кардагим. ҷавонон фақат видеои тарбиявӣ кунтон. ҳамин кори кардагим, ман пушаймонам. саҳнаи сохтаи шахсони фаъолияти ба истилоҳ блогерӣ дошта аз назари милитсия пинҳон намонд ва нисбати онҳо таъсиррасонии ҳуқуқӣ дар асоси талаботи моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ майда авбошӣ татбиқ гардида бо қарори суд ба муҳлати 7 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ таъин шудааст. дар ҷараёни санҷишҳои соҳавӣ ошкор гардид, ки ҳуқуқвайронкунандагон санаи 8 июн дар ҳудуди боғи фарҳангии фароғатии қасри маданияти Арбоб воқеъ дар ҷамоати унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо маслиҳати пешакӣ аз рӯи сценарияи саҳнаи тарғиботӣ бо ҳамдигар муноқиша ва бо алфози қабеҳ якдигарро дашном дода бо ин кирдор ба эроди атрофиён эътибор надода тартиботи ҷамъиятиро вайрон карданд. ёдовар мешавем, ки ҳар як навори характери иттилоотӣ дошта, ки дар шабакаҳои интернетӣ нашр шуда оиди кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ маълумот медиҳад, ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти корҳои дохилӣ қарор мегирад. идомаи барномаи низом. вазорати корҳои дохилӣ боз ҳолатҳои ба сеҳру ҷоду машғул гардани нафарони ба ҷомеа хавфнокро ошкор намуд. ин навбат дар ноҳияҳои Кушониён, Қубодиён, шаҳри Туз ва Абдурахмони Ҷомии вилояти Хатлон чунин нафарони мардумфиреб ба даст афтоданд. гузориши ҳамкоронамон оиди кирдорҳои мардумфиребонаи ин сеҳргарон таҳия гардидааст. дар миёни ҷомеаи мо барои баъзе афрод ба ҳукми одат даромадааст, ки рафъи мушкилоти кору рӯзгор ва таъминоти маишии худро дар амалу гуфтаҳои ашхоси ба ном фоалбину мушкилкушой мебинанд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки ба замми ошкору муайян намудани кирдорҳои зидди ҳуқуқии ашхоси машғул ба сеҳру ҷоду ва фоалбинӣ аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ тамоми чораҳо андешида шуда истода бошад ҳам боз мутаассифона баъзе онҳо ба таври пинҳонӣ кирдорҳои мардумфиребонаи худро идома дода истоданд. кормандони мақомоти милитсия дар вилояти Хатлон дар идомаи мубориза бо ашхосе, ки ба сеҳру ҷоду ва фоалбинӣ машғуланд, як қатор амалиёти санҷишӣ гузаронида боз чанд ҳолати мардумфиребиро дар ноҳияҳои Абдурахмони Ҷомӣ, шаҳри Туз, Қубодиён ва Кушониён ошкор карданд. ашхосе, ки худро миёни мардум фоалбин ва ҷодубарор муаррифӣ намуданд, барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду боздошт шуданд. инҳоянд Бобобек ва Милихол Каримовна соли таваллудаш 1960 сокини ноҳияи Кушониён, ҷамоати деҳоти Бохтариён. خیلی ما فهمیدم خورا کلی بچه
ҷавобгарӣ доштани назди давлат қонунда дигар тақрор намешад. Сафарова Шодигул Гулматовна соли таваллудаш 1968 сокини ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ деҳаи Дӯстӣ. Анамира овардан гуфтан ки пашми шитра акка қайда муштари бурида метавон мегум испанкати дуд кне дар кӯчатон бимонам ухай бадиётон бад буде ки барои бахт барои фарзанд барои кор ҳама тараф мухтон буде ки ам алҳамда мехонам метавон акба намедонам ки айчи айхара сага кишака намедонам. Тагаева Айтила Қурбоновна соли таваллудаш 1955 сокини деҳаи Чорбоғ. Бобоназарова Гулшан соли таваллудаш 1985 сокини деҳаи Зархез ва Асадуллои Саидмухтор соли таваллудаш 1969 сокини деҳаи Истиқлоли ноҳияи шаҳри Туз. Зиёвуддинова Хурсанд Асламова соли таваллудаш 1957 сокини деҳаи Роҳи Нави ноҳияи Қубодиён ва Холиқов Игитали Ҷурабекович соли таваллудаш 1988 сокини деҳаи Навободи ноҳияи Қубодиён ки аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳр Туз дастгир гардиданд. Наимов Абдурахмон Мустақимович соли таваллудаш 1964 сокини ноҳияи шаҳри Туз ки аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Қубодиён дастгир гардид. Ҳар яке аз ин авонфиребон ба зеҳни муштариёни хурофотпарасти худ ба хотири ба даст овардани маблағҳои пулии беранҷ ҳарфҳои пӯчу бемаъниро ҷой намудаву яке бо аловгардон дигари бо пӯсту пашми ҳайвону додани тӯмору таштоб ва навохтани асбобҳои мусиқӣ ки гӯё метавонанд мушкилоти корафтодагонашонро осон намоянд амалкардҳои зидди ҳуқуқиашонро давом медиҳанд. Ҳар як фард бояд дарк намояд ки ӯ дорои иқтидори бузурги инсонӣ аст ва бо истифодаи дуруст аз нерӯҳои инсонияш метавонад ба бузургтарин шахсият табдил ёбад. яъне набояд ӯ комилан мадюну мафтуни дигарҳо шуда асолату моҳияти худро аз даст бидиҳад. зимни санҷиш муайян карда шуд ки ин ашхос дар манзилҳои истиқоматии худ шаҳрвандонро қабул намуда ба амалҳои фолбинӣ ва ҷодугарӣ машғул буданд. ин ашхос бо чунин сатҳи андешаву навъи шуъур на фақат қудрати ояндасозӣ надоранду масъулиятеро дар ин росто намепазиранд, балки зиллату хориву дармондагии худро дар шароити ҳозира ва шикастҳову нобарориҳои кори худро дар гузашта низ ба худ нисбат намедиҳанд ва маншаи онро дар авомили фавқутабиӣ медонанд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбат ба шахсони зикршуда тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст. идора кардани воситаи нақлиёт низ риояи қоидаҳои ҳадмии бехатариро дорад ки сарфи назар кардани он боиси дучор шудан ба ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати вазнин шуда метавонад. садамае ки дар ҳудуди ноҳияи Спитамин рух дод маҳз бо сабабҳои риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳаракат дар роҳ ба амал омадааст. ронандаи сабукрави тамғаи Некси рақами давлатиаш TG 1520 ZO02 Абдурасулов Абдухалил Абдуқаюмович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен ҳангоми ҳаракат тавассути шоҳроҳи мазкур аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомошинаи боркаши тамғаи даф бархӯрдааст. дар натиҷаи ин расиши шиддатноки ногаҳонӣ ронандаи сабукрав ва мусофири ӯ марди 41 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ин ҳодисаи нохуши роҳу нақлиётӣ бори дигар моро огоҳ месозад ки хатои иштирокчиёни ҳаракат ронанда на танҳо ба ҳаёту саломатии худи ӯ зарари беҷуброну барқарорнашаванда мерасонад, балки бехатарии ҳаёту саломатии атрофиёнро низ таҳдид мекунад. савдои одамон дар ҷаҳон ҳамчун ҷинояти вазнин ва махсусан вазнин поймолкунандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон эътироф шудааст. гурӯҳу ташкилотҳои муташаккили ҷиноятӣ бо мақсади ба даст овардани даромади пулӣ ва дар ин замина роҳандозии ҳадафҳои ҷинояткорона ба савдои одамон даст зада нафарони зиёдро асосан бо роҳи фиреб, ҳавасмандкунии молиявӣ, даромади пулӣ, ваъдаи пардохти музди маоши баланд дар давлатҳои хориҷӣ ба дом афтонда ҳадафҳои нопоки худро амалӣ менамоянд. ҷомеаи ҷаҳонӣ барои коҳиш додани савдои одамон
хусусан занону кӯдакон барои баландбардоштани сатҳи иттилоотонии башарият оид ба оқибатҳои фалокатбори истисмори савдои одамон чораҳои зарурӣ меандешад. ҷумҳурии тоҷикистон низ дар ин раванд истисно набуда ҳама гуна амалро ки ба поймол шудани ҳуқуқу озодиҳои инсон оварда мерасонад маҳкум менамояд. таъкид гардид дар семинари мазкур аз ҷониби иштирокдорон. мушовири вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар суханронии худ таъкид дошт ки падидаи мазкур моро водор менамояд ба ҳам омада дар якҷоягӣ ба савдои одамон муқоимат намоем. баробари ин вобаста ба тақвият додани фаъолияти муфаттишон дар вақти тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ дар самти ҷиноятҳои алоқаманд ба савдои одамон ба иштирокчиёни семинар маълумотҳои зарурӣ пешниҳод карда шуд. шинос намудани ин категорияи кормандон бо талаботҳои қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон бо стандартҳои байналмилалӣ ки дар санадҳои ҳуқуқии байналмилалӣ пешбинӣ шудаанд, ҷиҳати дуруст баромондани фаъолият, ҷиҳати самаранок будани натиҷаҳои корӣ дар самти муқоимат ба савдои одамон мебошад. чунки савдои одамон дар тамоми ҷаҳон ҳамчун падидаи бадтарини поймол намудани ҳуқуқу озодии инсон эътироф гардидааст ва ҳар як кишвар аз он ҷумла тоҷикистон таҳти назорати ташкилотҳои байналмилалӣ қарор дорад ки то кадом андоза кӯшишҳои ин ё он кишвар ҳукумат дуруст баро монда шудааст. оё дар тоҷикистон чунин падидаи номатлуб арзи ҳастӣ дорад ё не? савдои одамон на танҳо дар тоҷикистон балки дар тамоми дунё ҷой дорад. таҳқиқотҳои охирин нишон медиҳанд ки савдои одамон аз ҷиҳати даромаднокии ғайриқонуние ки ба даст оварда мешавад аз даромаднокии муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашадор ва силоҳ гузашта ҷои якумро касб кардааст. нисбати пешгирии ҳамин ҷинояткорӣ кормандони ҳифзи тартибот ҳифзи ҳуқуқи тоҷикистон чӣ чораҳо роҳандозӣ менамоянд? аз ҷониби мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба дуруст баромондани фаъолияти худ онҳо дар асоси нақшаи миллии муқоимат ба савдои одамон ки дар солҳои гуногун тасдиқ шуда меистанд ва то ҳол ин нақшаҳо ва ин барномаҳо бо адади 5 маротиба қабул карда шудааст, ҳоло 6 маротиба қабул карда мешавад. фаъолияти худро дар чаҳорчӯбаи ана ҳамин санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон ва санадҳои байналмилалӣ ба роҳ монда аст. қайд карда шуд ки шаҳрвандонро дар дигар давлат корфармо бар зидди иродаи ӯ кор фармояд, яъне истисмор намояд, ин низ яке аз савдои одамон ба шумор меравад. ҷалби ноболиғон, маъюбон, пиронсолон ба талбандагӣ ва истифодаи қувваи онҳо гирифтани фоида як шакли дигари истисмори одамон ба шумор меравад. харидуфурӯши кӯдак, маҷбур намудан ба тамфурӯшӣ, ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ низ ба савдои одамон марбут буда, нисбати ин амалҳо мутобиқи қонунҳои амалкунанда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. дар ҷараёни ҳамоиш дигар иштирокдорон сухан намуда оид ба қонунҳои амалкунанда маълумоти муфассал пешниҳод намуданд. аз ҷумла профессори кафедраи ҳуқуқи ҷиноятӣ ва муқоимат ба коррупсияи донишгоҳи миллии тоҷикистон, сардори маркази муқоимат бо савдои одамони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии фемида ва ҳамоҳангсози барномаи муқоимат ба савдои одамони созмони байналмилалии муҳоҷират зимни суханронии худ ҳама паҳлӯҳои мавзӯи мазкурро бо пешовардани мисолҳои воқеӣ фаҳмониданд. дар назар аст ки чунин семинар дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ доир карда мешавад. инҷо барномаи мо ба поён расид. бори дигар таъкид менамоем ки қонуншиканӣ дар кадом шакле ки набошад ба раванди муносибатҳои ҷамъиятӣ халал эҷод намуда ба ноадолатию бетартибӣ замина мегузорад. аз ин хотир риояи қонуну тартибот барои ҳар нафар бояд одат бошад. то дидори навбатӣ хайр.